Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Диҷей. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 13 феврали соли 2022 1000 рубли 150 сомонӣ бу 10 дирам, $100 1130 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархи хона ҳамагӣ аз 90 000 сомонӣ сар мешавад. хона бо нархи 150 000 сомонӣ ремонтош хати ва чизу чораш хати аз шаҳри Душанбе ҳастак ва дигар вариантҳои хубам бисёра. Дӯстони азиз, ҳавлӣ, квартира, замин, хулас вариантҳои хуб бисёрай. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар коред. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳраки Сайхун, шаҳри Хуҷанд. Замин техпаспорт дорад, ҳама чизаш 100%, 10 сотиқ мебошад. Дӯстони азиз, нархаш ҳамагӣ 90 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0699 мебошад, яъне рақамҳои мегафон, WhatsApp доранд. ва дӯстони азиз, ҳамин соҳиби хона боз дуюм хона доранд. аниқтараш бигем замин ҷош дар дашти хон ҷойгир аст. 8 сотиқ заминаи садик мактаб дар наздикиш, свет, об, ҳама чизаш 100%, документош ҳаст. нархаш бошад 120 000 сомонӣ. рақамҳои телефон ҳамо рақамо. Дӯстони азиз, марҳамат, дута замини фурӯшӣ аз номи канали Дом Диҷей гап занед. якташ дар Сайхун, яктаи дигаш дар дашти хон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. дом 4 этажа мебошад. хона дар сеюм мошина ҷойгир аст. квадраташ 21 метри квадратӣ мебошад. якхонага. документош 100%, ванна туалет якҷоя, мактаб, бохча шидестан, хона бо кондитсионер, кухни гарнитур, қолин, шифонер ва парда. хулас бо чизҳояш фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд ки обу светаш ҳама вақта мебошанд. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Қаҳоров. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар гардиши Харангон қарор дорад. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбеда дохил мешавад. хона 6 сотиқ замин, ду дар хона, як кухнӣ дорад. ваннаш дар дохили хона, туалеташ дар берун. светош постоянияй, гирди хона маҳкам нест. нархи хона бошад 25 000 доллар, бо савдо мешавад. ягон хона бошад дар шаҳр, алишам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp, имо доранд. марҳамат, аз номи канали Дом Диҷей гап занем. хонаи фурӯшӣ дар деҳаи Навобод. аз шаҳри Бухтар, яъне Курғонтепа, 12 километр берун мебошад. қади раҳи калони Калхозобод, деҳаи Навобод. аз раҳи калон 800 метр дур мебошад. ду хонаи 3.5 ба 5.5 ҳаст. коридор, душевой, дар дарунаш анҷомхона, аловхона, ҳоҷатхона дорад. як хонаш кондитсионер дорад. хона ҷойгир аст дар 8 сотиқ замин ҳамагӣ. свет ҳаст, оби водопроводи сарбандай, агаротуш боғ дорад. дар рӯ баруш масҷиди панҷвақта ҳастак, 400 метр магазин ва мактабай. гирди хона круговой, забори баланди семенблокай, вороташ времянкаяй. даруни хонаҳо ремонт дора. хонаҳо маҳкаманд, аз сабабе ки соҳибаш дар Россияй, косметикаи берунош камбудӣ дора. нархи хона 430 000 сомонӣ. аин 430 та суми ремонти косметикаи беруну дарвозара минус мекунем. вариантош ҳаст. хулас ки рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат, занг зада пурсон шавед. WhatsApp имо доранд, бо савдоам мешавад. хулас, марҳамат дӯстони азиз.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Ду хонага бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 14 ошонаи бинои новостройка. Худи дом аз 21 ошона иборат мебошад. Новостройка ҳаст ва ҷойгир аст дар кӯчаи Неъмат Қарабоев 21 шаҳри Душанбе. Кадоме нафаҳмед, дар назди театри ҷавонон ҷойгир аст, яъне молодёжный театр. Кадоме надонад дар куҷои ҳамин театр, байни цирк ва бозори Султони Кабирда ҷойгир аст. ҷош ҷои бениҳоят хуб мебошад. хона ремонти замонавӣ дорад ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш $45,000 бо савдо мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 1001 мебошанд WhatsApp дорам. марҳамат дӯстони азиз, сурати домам дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Мясомолпром, рӯ парӯи заправкаи Абдуллода ҷойгир аст. 6 сотих замин, 5 дар хона, об водопровод, свет дорад. Як бочкаи атсинкови 5 тоннага ҳаст. Кондитсионери Зималета 12 кубаяй, термекс, холодильник дар ҳамин хона мемонанд. хона документ дорад. Документҳояшро ман худам дар номи хонахар 100% мегузаронам, мегӯяд соҳибаш. нархи хона бошад 290,000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. ҳамаи ҳамин чизҳо дар ҳамин нарх дохил аст дӯстони азиз. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp имо кор мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Колхози Россия, рӯ ба рӯи тарабхонаи Самарқанд ҷойгир аст. новостройка мебошад. хона дар 5 ошона ҷойгир аст. 75 метри квадратӣ. ремонт 50%. подъезди кушод, лифт, детская площадка дорад. нархаш 460,000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, бо муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. сурати домам ҳозир дар рӯи экрантон пайдо мешавад. рақамҳои соҳибаш боз хотиррасон мекунем ки WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, деҳаи Навобод. хона дар назди роҳи Калон мебошад. 6 сотих замин, 4 дар хона, 2 калидор, об, свет доимӣ, документ дорад. нархаш бо маслиҳат дӯстони азиз. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. дар документ иҷозати 3 корхона дода шудагиаст. хона дар шоҳроҳи шаҳри Бохтар ва шаҳри Душанбе қарор дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3.5 сотих замин, 5 дар хона. хона бо чизу чораш фурӯхта мешавад. 2 ҳаммом, 2 кухнӣ дорад. дар наздикии хона мактаб аст. ҳамагӣ 100 метр дур мебошад ва бозорчаи жилмастиам дар наздикиш. свет доимӣ, об ҳаст. документоша тайёр кардастем, мегӯяд соҳибаш. нархи хона $45,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳибашам дар рӯи экран. WhatsApp доранд. марҳамат, аз номи канали Dom DJ гап занед. ва дӯстони азиз, ин хона бо квартира дар шаҳри Душанбе алиш мешавад. марҳамат, метавонед ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 4 дар хона, 6 сотих замин, гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. хонаҳоям чӣ хеле ки мебинед ремонт доранд. ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, 9 километр аз канечкаи троллейбус 1 километр раҳ мебошад. нархи хона 300,000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳибашам дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, 25 сотих замин, 2 дар хона, коридор, кухни, баня ҳамаш ҳастак. гирди хона маҳкам мебошад. нархаш $26,000 боз муомилаам мешавад.
рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар пештара номушкор хонда духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Дӯстии халқҳо 2 рӯ Парӯи Дурахшон, Шабчароғ. нархаш 190 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар ишаллақай қиматтар мебошад. се хонага бо масоҳати 77 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар назди бозори Фаровон. бе ремонт фавран фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, боз арзон ҳам мешавад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 315 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе якхонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ шумоёра метавонем ба духонага табдил тиҳен дар панҷумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар Якачинор наздикии циркда. застройщики ҳамин дом ширкати сохтмонии Фароруд гурӯҳ мебошад. айни ҳол сохтмони бино дар сеюм ошона қарор дорад ва рӯи нақшашон бояд сентябри соли 2023 аллакай супоранд омад, яъне тақрибан 1.5 сол пас. нархи хона 237 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд духонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. дар ҳолати миёна қарор дорад. ҳама тирезаҳош пластик мебошад. туалет ва на алоҳида. дом 5 ошонага. рядом жу детсад школа магазин мегӯяд соҳибаш. нархи хона 275 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавор монд. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.